Салом алейкум дӯстони азиз. Салом подписчико. Ина картошкаи светловский. Конкретно картошкаи бародару дар шаҳри Самарай. Задагия ина сфечани ҳастак. Сирхани ҳаст. Дар шаҳри Самара сеюм база. Хош. Марков. Савзи Волгоград конкретно ина. Нав мошинуро фуровардаи сам бародару. Дар канали Саимиддин 91 мебини фақат. Нарх навои продукта. Ҳозир продуктаро мебинем, ошина мекунем, ёшина. Ҳамаш савзи Волгоград бародару. Нав мошину зади сам. Картошка светло, савзи Волгоград. Конкретно. Номероро мемонем. Номеро барои тамосан ҳозир. Хош, савзия диде карочи. Ина пиёзи қазоқӣ. Пиёзи қазоқӣ бародару. Пиёзани ништияга. Хай нарх навоша, ҳаме чӣ мегем да, ки занг мезане, испусинш мекунем. Ҳами 10 рубл, 1 рубл, айнуми канал гам мезане, то 10 рубл арзун ай. Дастав кашад, я карташ шума мепартес, денгира, тамом, ҳависи мегиран ҳума. На, пиёзи қазоқӣ. Да склади 34 склад. Склад иншоаллоҳ ки борои беҳтарин дора. Савзи Волгоград, картошка светловский, пиёзи қазоқӣ, хош капуст. Инҷа капуста, капустани нав задесан. Капусти Тоҷикистони хидмои ватан ҷон ай. Иншоаллоҳ ки капуси беҳтарин ай. дӯстони азиз, занг мезанида, номероро мемонем ӯзи, номеро барои тамос. Ҳай нарх навони боз дора, иншоаллоҳ ӯзи 80 буд, намедонем бо чанд шидагия ӯзи. Хазаниш мепарсемаш. Пиёзани 40 сом буд, арзун шидагия. Картошка 45-50 ай бародару. Ине дига хел картошка айна. И светлов нест, ҳами беземчук айда, короче. Картошка раби конкретно картошка ай. Картошка ништияга, короче. Ҳамаш қимати. Фарқ набош. Чӣ ай? Сфед ай, картошка сфед. Нарх наву бозӣ дора, мардум бордоро уже намедонад чо кунем, короче. Ина картошка лӯбои намуд, короче, аст, класс 34. Картошка 3 намуд ай. Бо тари пасовка бугӯй сеткача немезананд ина. 5 кило, 10 кило ина бародару. Аҷоибот. Ҳамаш қонуни қоидааш ҳати. Ина свекла. Свекла, короче. дӯстони азиз, ҳама чиз аз иншоаллоҳ номероро занг бизане, дамо ҳами қайёрдам ай. Инҷа свекла загеда иҷа пу. Каду, ширкаду мени мезани бовар кад. Аҷоибота иншоаллоҳ ки беҳтарин ай. дӯстони азиз, лайка фаромӯш накунед, подписатсияро фаромӯш накунед, дастгирӣ беҳад зур айда, ҳами аҷоибот мешавад. Комментарияро фаромӯш накунед, дӯстони азиз. Худованд ҳаматон нигоҳдор боша. Барори кор дар ҳаматон номеро қати занг занед.